Салому дуруд, бинандаи азизи барномаи Ахбори Озодӣ. Муъмин Аҳмадӣ ҳастам, ки шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон дар барномаи Радиои Озодӣ аз 16 июл. Сархати хабарҳо. Хадамоти федералии Русия ё ФСБ гуфт, ки як тоҷикро бо гумони омодагӣ ба ҳамлаи террористӣ боздошт кардааст. Видеои шубҳабарангезро ҳам нашр кард. Доналд Трамп бо гӯши захмӣ дар ҷаласаи ҳизбиш пайдо ва расман номзад ба мақоми президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пешбарӣ шуд. Муҳоҷирони корӣ дар Русия сохтмони роҳи як деҳи дурдаст дар Тоҷикистонро сармоягузорӣ мекунанд. Роҳҳоеро, ки ба гуфтаи сокинон равод дар онҳо як азоб буд. Чақар чуқур буд, чақар чуқур буд. Мошин дака худ дака мехӯрдӣ, пешпо мехӯрдӣ. Додгоҳи Олии Тоҷикистон рафтори раиси додгоҳи ноҳияи Шамсиддини Шоҳинро таҳқиқ дорад, ки ба латукӯби як сарбози нерӯҳои марзбонӣ дар марз бо Афғонистон гумонбар мешавад. Зоҳир Муъминзода, раиси додгоҳи Шамсиддин Шоҳин, Шӯроободи собиқ, ба он гумонбар аст, ки 8 июл як сарбози нерӯҳои марзбониро дар гузаргоҳи Дараи Об бо мушт задааст. Назари Муъминзода ба ин ҳодиса дастрас нест. Ба гуфтаи шоҳидон, баҳс миёни сарбоз Фирӯз Атовуллоев ва раиси додгоҳ вақте сар задааст, ки сарбозон хостанд ҳуҷҷатҳои ҳамроҳи раиси додгоҳро тафтиш кунанд. Ташхис нишон додааст, ки сарбоз ҷароҳати сабук бардоштааст. Гузаргоҳи Дараи Об, ки баҳс он ҷо шудааст, дар марз бо Афғонистон аст. Зоҳир Муъминзода соли 2017 раиси додгоҳи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин таъин шуда буд. Хадамоти амнияти федералии Русия ва ё ФСБ видеои боздошти як ҷавони 18-солаи тоҷикро нишон дод, ки гӯё қасд доштааст дар як калисо амали террористӣ анҷом диҳад. Дар видео, ки расонаҳои давлатии Русия нашр карданд, ин ҷавон, ки айни замон шаҳрвандии Русияро доштааст, дар ду зарфи пластикӣ бензин мегирад ва ба самте ҳаракат мекунад. Баъдан дар видеои сахт таҳриршуда, ки ин ҷавон гӯё эътироф мекунад, ки мехост калисои Михайло Архангелскро оташ занад ва раҳбари онро бикушад. Ин ҷавон, ки ФСБ аз боздошти он рӯзи 11 июл хабар дод, дар шаҳри Майкопи ҷумҳурии Адигей дастгир шудааст ва ба пайравӣ ба гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ ва омодагӣ ба анҷоми ҳамлаи террористӣ муттаҳам мешавад. ФСБ дар гузашта ҳамчунин видеоҳоро, ки гумону шубҳаҳои зиёд дар бораи ҳақиқат доштани онҳо зиёд аст, нашр кардааст. Ва Доналд Трамп рӯзи 15 июл расман номзад ба мақоми курсии президентӣ аз ҳизби ҷумҳурихоҳ дар Амрико шуд. Ӯ пас аз суиқасд ба ҷонаш бори аввал дар назди гурӯҳи бузурге аз ҳамҳизбонаш пайдо шуд. Як гӯши ӯ, ки дар тирандозӣ ба сӯяш дар рӯзи 13 июл захмӣ шуд, докапеч буд. Ҳамкорам Хиромон Бақозода гузориши Садои Амрикоро тақдим мекунад. Ин Доналд Трамп аст, ки пас аз суиқасд ба ҷонаш ба ҷуз гӯши докапеч чизе дар чеҳрааш тағйир накардааст. Ҷонибдоронаш аз ҳизби ҷумҳурихоҳ ӯро барои ширкат дар интихоботи президентӣ номзад пешниҳод карданд. Дар анҷумани ҳизби ҷумҳурихоҳон Ҷеймс Дэвид Венс, сенатор аз аёлати Оҳайо, муовини Трамп муаррифӣ шуд. Сенатори 39-сола ҷавононро барои ширкат дар интихобот ҷалб мекунад. Ӯ дар гузашта аз мухолифони сарсахти Доналд Трамп буд ва ҳатто ӯро Гитлери Амрико номидааст. Президент Байден ӯро як масхарабози Трамп номид. Трамп ва муовинаш дар рӯзи якуми анҷуман, ки дар он 2400 вакили ҳизб аз саросари Амрико ҷамъ шуда буданд, муаррифӣ шуданд. Чанд қадам дуртар аз анҷумани ҷумҳурихоҳон мухолифони Трамп эътироз карданд. Ба фикрам, мо мардум набояд фаромӯш кунем, ки дар интихобот ду номзад дорем, ки яке аз онҳо ба 34 ҷиноят гумонбар мешавад. Зоҳиран, интихоби Ванс ба ҳайси муовини Трамп ба талошҳои ӯ дар интихобот нерӯи тоза бахшидааст. Суол дар бораи гузашта нест, суол дар бораи оянда аст, ки мо чӣ тавр кишварро месозем. Интихоботи президентӣ дар Амрико моҳи ноябр баргузор мешавад. Ҷумҳурихоҳон Трампро номзад пешбарӣ карданд ва демократҳо ҳанӯз расман Ҷо Байденро номзад интихоб накарданд. Худи Байден гуфтааст, ки бо Трамп дар интихобот рақобат хоҳад кард. Барномаро бо гузорише аз мушкили дастрасии об дар Осиёи Марказӣ идома медиҳем. Дастрасии кишоварзони Осиёи Марказӣ, аз ҷумла дар Тоҷикистон, ба об сол ба сол сахттар мешавад ва теъдоди зиёде аз онҳо аз кишти зироатҳои обталаб даст мекашанду саъй мекунанд аз ҳар роҳе боғу дарахтони худро сарсабз нигаҳ доранд. Манбаи оби Тоҷикистону Қирғизистону Ӯзбекистон тақрибан як аст ва камобӣ барои иқтисоди умдатан кишоварзии онҳо хатари бузурге эҷод мекунад. Ҳоло кишоварзони се кишвар барои об мубориза мебаранд ва саъй доранд худро ба шароити камобӣ мутобиқ кунанд. Тоири Сафар гузориш медиҳад. Кишоварзони Осиёи Марказӣ, ки ба буҳрони афзояндаи камобӣ дар водии Фарғона рӯбарӯ ҳастанд, барои дастрасӣ ба обгоҳҳо даст ба гиребон мешаванд. Об сарвати бебаҳои инҷост. Ба сабаби камии об дар Самарқандак ҳосил нобуд шуд. Мо имсол кишт намекунем. Худо кунад, ки хуб шавад. Ман умедворам, ки имсол зироатҳоро 4 ё 5 бор об мемонам. Тағйири иқлим, сиёсатҳои номуносиб, зербунёдҳои вайрона мушкилоти камобиро зиёдтар кардаанд. Бисёре аз кишоварзон кишти зироатҳои пешинаро бас мекунанд. Баъзе аз деҳқонони қирғиз пойбанди маҷрои обе ҳастанд, ки аз Тоҷикистон сарчашма мегирад. Дар он ҷо дарғоти об аст ва онҳо намегузоранд об биёяд. Мо он тараф рафта наметавонем. Агар тоҷикон бар асоси қарордод обро сар медоданд, мо мушкиле намедоштем. Чунин даъво барои об аз ҳарду тараф дар гузашта сабаби ҷангу муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон шудааст. Водии Фарғона, ки хонаи 9 миллион нафар аст ва заминҳои ҳосилхез дорад, садсолаҳо пахта парвариш кардаву матоъ офаридааст. Ҳоло деҳқонон маҷбуранд аз ин навъи зироатҳои обталаб даст кашанд. 30 жашадым дегендер ҳам көчүп кетип атат, суунун жоктугунан. Одамоне, ки ин ҷо 30 сол зиндагӣ карданд, бино бар сабаби камобӣ аз ин ҷо мераванд. Онҳо барои кор ба Бишкек ва ё Русия мераванд. Мо ин ҷо истода ва ба тақдир тан додаем. Мо ин ҷоро тарк карда наметавонем ва ба ҷое ҳам рафта наметавонем. Бисёре аз ҷавонон мераванд. Калонсолоне мисли мо бо ҳамон обе, ки ҳаст, қаноат кардаем. Зардолу ва чорво дорем, ҳамин гуна зиндагӣ мекунем. Дар он тарафи марз, дар Тоҷикистон ҳам аҳволи кишоварзон беҳтар аз ин нест. Endi oldin kichkina edik, es es eslaymiz. Ман вақте хурд будам, ҳеҷ гоҳ аз об камӣ надоштем. Деҳаи мо ҳамеша сероб буд. Ҳоло об кам аст, ё сабаби иқлим, ё сабабҳои табиии дигар. Оби деҳаи мо аз Қирғизистон меояд. Аввалин бор дар таърих маҷбур шудем аз мошинҳои обкашӣ об бихарем. Пеш ин гуна набуд, ҳавзу чоҳҳои мо пур аз об буд. Muhtoj bo'lganmas, hech bo'lmasa havz to'lg'izishga yetkazib keladi miron. Бар асоси қонун дар Ӯзбекистон деҳқонон бояд обро сарфаҷӯӣ кунанд. Mana sizlar ko'rib kelgan, o'sha kelgan yo'llardagi nima Ба дарахтони зардолу, ки канори роҳ мебинед, дар як сол як бор об медиҳанд, чунки як бор навбати об мерасад. Баргҳояшон аввали тирамоҳ мерезад. Барои ҳалли ин мушкил бояд ба обёрии қатрагӣ гузашт. Дар ҳама ҷо бояд ҳавз сохт, ки зимистон об ҷамъ кунем. Дигар роҳе нест. Талаби раиси ҷумҳур ҳамин shu аст. Suvni saqlab, tomchilatib sug'orishni tashkil qilish kerak. Mana shunga o'tilyapti. Prezidentimizni qo'ygan talabi ham shu bo'lyapti. Усули обёрии қатрагӣ истифода аз обро 60% камтар мекунад, вале бо ин ҳам мушкили доимии камобӣ ҳал намешавад. Тақрибан нисфе аз иқтисоди минтақа аз ҳисоби кишоварзӣ аст ва интизор меравад хушксолӣ дар Осиёи Марказӣ бадтар шавад. Тарс аз ин аст, ки ҳосили зироатҳо ҳам кам мешаваду мардуми зиёде ҳам барои дарёфти рӯзии беҳтар аз ин ҷо мераванд. Аз вилояти Суғд гузориш дорем. Дар як деҳаи дурдасти Тоҷикистон аз ҳисоби пули муҳоҷирону сокинон роҳ месозанду шароити зиндагии мардумро осонтар мекунанд. Иддае аз соҳибкорону тавонмандон ба ҷои зиёрати ҷойҳои муқаддас қисмате аз пули худро барои обёриву кашидани хатти барқ доданд. Дар даврони истиқлоли Тоҷикистон аввалин бор аст, ки чанд роҳу кӯчаҳои деҳаи Басмандаи ноҳияи Деваштич мумфарш мешавад. Аз ҷараёни кори он Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Роҳсозон ва ҳашарчиён дар яке аз калонтарин деҳаи ноҳияи Деваштич бо номи Басманда охирин корҳои мумфаршсозиро ба анҷом мерасонанд. Роҳе ки мумфарш карда мешавад, ҳудуди 5 километрро фаро мегирад ва ба гуфтаи сокинони кӯҳансоли он аз мушкили чандинсолаашон раҳо хоҳанд шуд. Чақар чуқур буд, чақар чуқур буд. Мошин дака худ дака мехӯрди, пешпо мехӯрди. Ҳамин хел буд. Ҷамъияти Басманда беш аз 10 000 нафар аст ва тақрибан нисфи бошандагони ин деҳа дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. Масъулони роҳсоз мегӯянд, ки ин кор асосан бо ибтикори муҳоҷирон рӯи кор меояд ва зиёда аз 2 миллион сомонӣ масраф мегардад. Асоси ҳамин роҳа асфалткунӣ, муфаршкунӣ бо роҳбарӣ яке аз соҳибкорои ниҳоят вай Қӯқанов Хӯқан, Ортуқов Суҳроб, сони Хуршед Шарипов ва ҳамаи он шахсоне, ки зиёда 4000 дар муҳоҷирати меҳнатианд, мана шаҳрвандоне, ки дар Душанбе ҳаянд, дар Хуҷанд ҳаянд, ҳамаш ғайр аз тамоми ҳамин аҳолӣ вай мекунад, саҳмгузорӣ мекунад бо воситаи ҳашар. Хешу таборо, авлодо зиёда аз 20 кас, 25 кас дар муҳоҷирати чи меҳнатӣ мебошанд. Ҳиссагузорӣ кардаанд аз 3000 то 5000 сомонӣ. Ба гуфтаи сокинони деҳа, ин бори аввал нест, ки бо ташаббуси халқ чунин ободкориҳо мекунанд. Дар ин ҷо расм гардидааст, ки шахсони тавонманд ва соҳибкору тоҷир ба ҷои харҷи зиёрати ҷойҳои муқаддас маблағи онро барои ҳалли мушкилоти деҳа масраф кунанд. Назар ба дигар қишлоқҳо, аз қишлоқи мо ҳаққонӣ ба ҳаҷ кам меранд, чиба ки ҳамин одамҳое, ки ҳаҷ меранд, бештарги ҳаҷ мегӯн, ҳамин дили бандаи мӯмин ободии диёр. Барои ҳамин бештарги мардуми мо пули ҳаҷа ҳамин ободии диёр сарф карда. Мана, худо ба шукр, ҳоҷи Абдусамад ҳаҷ нарафтан, ин пеш маблағи ҳаҷашона ҳамин маҳалли ҳоҷи Ҳасанов гуфтаги ҳамонҷиба трансформатор харидан, симчӯбои вай кардан, сим кашидан, симои нав онҷа, ки маблағи зиёда аз 50 000 сомонӣ ҳамин хайра мардум ба дастгирӣ карда, ёрдам кардан. Мана, мардум роҳҳои ҷӯҳоя латок хобонда ободӣ кардаанд, ки ҳамин як сол, 2 сола мобайнаш бениҳоят пешравӣ барои ободонии деҳа зиёд шуда истодааст. Шуғли асосии бошандагони Басманда кишоварзиву чорводорист ва роҳи ҳамвору обу барқ аз ниёзҳои аввалиндараҷа ҳисобида мешавад. Ҳарчанд ин деҳа қадима аст, вале танҳо қисми кӯчаке аз роҳро дар замони Шӯравӣ асфалтпӯш карданду дар замони истиқлолият маблағҳои давлатӣ ба он ҷудо нагардидааст. Ҳоло бо муроҷиати зиёди сокинон мақомоти маҳаллӣ азм дорад, ки як кӯдакистон бисозад. Мардум мегӯянд, ки ба онҳо шифохонаи кӯдакона ҳам лозим аст ва баъди роҳсозӣ он лоиҳаро низ бо маблағи мардум рӯи кор мегиранд. Таҷрибаи ободкории деҳаву манотиқи дурдасти Тоҷикистон аз ҳисоби пули халқ як амри маъмул гардидааст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Деваштич. Ва Ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Сипос, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Хабарҳои аз ин бештарро дар вебсайти Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Тиктоку Ютуб пайдо кунед. Агар шумо ҳам хабаре доред, метавонед ба мо бифиристед, таҳқиқ мекунем, агар дуруст буд, чоп мекунем. Шумораи телефонҳои мо дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла саҳифаи мо дар Инстаграм ҳаст. То дидор дар барномаҳои дигар, Худо нигаҳдори шумо бод.